Хаспи. Ахир ҳам бой Абдуразиқа ташкил мекунӣ? Хай, ният дорум, ки ҳамира бигирим, да баҳуда бигирим, лекин ки Тамаев иҷозат надодеста, типа, короче, мегам, ма бояд ҳеч ка наметем, ки бигзарома. Ку бояд принсипо я условие, ки монеса, условиро ягон кас, мақсад, одобрить намекунад. Даним чӣ хеле ранги условиёи Шон Райдер монда, ки Шон монда буд, ҳамон хела, типа, фаҳмидӣ? Тамаев ҳозир продюсери кияй? Кияй, Хаспика? Менеҷери Хаспик шдаги? Не, ба фикри менеҷер ё ки продюсери як, мақсад, перебори бад меша. Ну, ба ҳар ҳоле ба ҳуда гирифтагаям кора дани момент. Беҳтарин, беҳтарин. Фикр мекунам, Абдуразиқ чапа мекуна Хаспика. О, анора дидим, ридим, короче, удам даҷа, анора дид, рид. Короче, акай доди худо, зинда бошӣ, ба пеш. Судёра чӣ хеле кардӣ, судёра? Судёра хачон гап задагиам, ози акай Хисрав кати во бихӯрам, насиб кар боша, амият шерузада рӯй мекунем видеош. Ҳамуро як хеле высший уровень ки, мақсад, брат, чӣ хеле хеле. Гуфти, хидмат маълимагӣ надорем, барои ҳамун судёра бигем, фикрошонам кард. О, як гала маълима буромада ку, видео када ҳамун рӯз уже, короче, 3 соат паш видео кадан партам маълимои ҳаму реп реп. Омада буд Макс, мара гуфт, ки кибрид. Ман гуфтам, тамошош накардам, чӣ ман мегӯм кибрид. Маълимагӣ чӣ дар кора? Мо ку ҳамин қадар кӯшиш дорем, ки ҳамира судиё судить кунанд. Чорта чорта мирғбача мебуроба, судить мекунад, ба хуб намеша. Мисол, чӣ хеле ба фикри минени ма ҳамияй да, как всегда. Судья бояд решениеша бигирад. Ҳар як мнение хича бояд перед себя мона. Мнение вай дар мардум важно нест. Лично мнение ма, мисол, дар мардум важно нест, мнение даму судьё важно, правильно? То что судьёра хичон ҳаму реперо гуфтагиам, ки судья бозӣ мекунад. Например, ҳар ди реперо хичон судьёра озвучить кардам, правильно? Фақат ҳаму одамо иҷода ҳақ дорад, ки, мақсад, судить кунанд вая, тамом. Иҷа дига ягон кас судить карда наметавонад. Судьёра рали. Ҳардашам достойный соперник, ҳардаш интихоб карда буданд. Судьёи ралли ки МББ интихоб карда буданд. Ба ҳар ҳоле, ака, медонӣ чӣ гап айда иҷа? Мақсади гап, ки ҳардаш достойно, короче, буромадагӣ, чӣ кардагиам, батлак зарондагиам, ягон майда гузондагӣ нестанд, ништяк кардагиам. Ба ҳамон хотир, чӣ гуфтанем? В общем, ты доволен? Ма довольным, конечно, довольным. Ну, пулша, конечно, намеброрав, ба довольным. Вай, агар просмотрам бигира, сумша намеброра. Ман медонам, барои чӣ ки чӣ бигум то, ака, ман реклама, медонӣ, ки ман реклама намезанам, ссылка намемонам. Худат ҳамата мисол так, мардум бисёр мега, як ала видео кард, пулша бировард, ё ҳамаш, мақсад, чӣ хеле му хайтерон, мақсад, хайт кардан мегиранд. Максимум 1 миллион просмотр бачаҳо батл метавонам, максимум 1000 доллар 1 миллион просмотр кунам. Ва агар ки чанд ки вақташ дроз бикаша барои 1 миллион гирифтан, ҳам қадар сумш камтар, чанд қай тез мегирад, максимум 1800 мегирад. Барои ҳамо фикр накунем, ки сунат сума расход мебурад. Может, сунат просто хост мешавад. Даже рапли айралик намеша, бо айфани дига дигаш, так что бале, бале. Хай, аки, чихе пункта чиста, вақте сухан кардем, дар сухан мо истодем, айсар гузарондем, батла пешкаши мардум кардем, ина мардум тамошо кард. Аксарияти мардум, мақсад, метавонанд тамошо мекунанд, подписаться намекунанд. Ну, ба ҳар ҳоле, мақсади гап, чиста тамошо кардан, роҳат кардан, ҳамаш нависонам мешона, ки ништяк, короче, ҳама довольны. Мо постараться кардем барои кора кардан. Ба ҳар ҳоле, бародаро, ҳаматон, короче, ништяк, ҳама да бурдборию пешравӣ дар ҳаёт. Чӣ гуфтанем? Фақат развиваться шавӣ, фақат пешравӣ. Хеле агар ақифа фикр кардем, ақида мемонем. Фақат пешравӣ да ҳама хонум. Удачи, ждать дорум ай худат видеои судёра. Конечно, брат. Зинда боши, ака, зинда боши, бача.